Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, Санбоем, стал очевидцем возгорания. Пусть научится. Это на Киргизстане работал, да? Нет, Корея. Ты в Корее работал? Да. Ну, все китайцы там такие умные. Научился. Мадрна, ну? Yok gelmişken amuca. Belki şu an. Sarmı günü çıkmışken ya para da mı? Abi yapıyorum da peş nakı. O zaman da kumu. Ey bra, hiç inemek. Яком чинамеш шумо? У zaman 13, если 14 будет, спокойно. сяди, да? Да. Тот раз какой размер был ты нормально гладишь? Ты мой друг? Ты мой друг? Ага, это значит да. Да. Ты мой друг, да? Вчера мануэла, да? Почему? А ты когда-то не работает? Какой ката? Очень много работает, да? Играя любовь. Дискотека пойдем? Дискотека И пойдем. друга, ча, Джерри. Тебе смотрю. Тебе смотрю, хороший мой друга. Тебе подписи говори. Полчаса. Спасибо. ассалому алайкум бародарони азиз. барои шумо канали беҳтаринро тавсия мекунам. чӣ хел каналро ёфтанд? дар ютуб даромада поясро зер мекунем, бо ҳарфҳои англисӣ менависем. таҷики всего мира 08. поясро сар медиҳем. аввалин шуда канал мебарояд. дар канал даромада подписаться ва зангулачаро зер мекунем. чӣ хеле ки мебинед дар канал видеоҳои беҳтарин, қиссаҳои беҳтарин аз Диловар Сафаров, ҳама чизҳои тоҷикиро метавонед тамошо кунед дар ин канал. раҳмати пешакӣ барои обуна шудан. зинда бошед дӯстон. ассалому алайкум ба ҳама он касоне ки дар канали бародармон Парвиз Санбой ТВ Екатеринбург подписаться кардагием. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дар канали мо обуна шавед. дастгирии шумо лозим аст. чӣ хел канали моро ёфтанд? бо ҳарфҳои англисӣ менависем тоҷдор. теҷи аввалин шуда канали мо мебарояд. даромада подписаться мекунем ва зангулачаро зер мекунем, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар шавед. видеоро дар канали Санбой ТВ Екатеринбург тамошо доред. силкаи канал дар описани видео ва дар комментария. ҳатман даромада подписаться кунед. видеоҳои мо тайёр мекунем.
کاش که باز عمری دیگر می داشت پیش پای چمن گل می کاشت ای کاش که باز عمری دیگر می داشت پیش پای چمن گل می کاشت یه گل می کاشت می گل رو برنگ می کاشت یه گل می کاشت می گل رو صد رنگ می کاشت خاکی قدم شبدی دم برداشت خاکی قدم شبدی دم برداشت آج شدی گرای بخدا کی آج شدی گرای آج شدی گرای بخدا کی آج شدی گرای باورم کنه نوشا جانو جیگرای باورم کنه نوشا جانو جیگرای در خوابم دیدم آچم خمیر کرده سر رفیدش بعد از کلچه فطیر بسته سر در خوابم دیدم آچم خمیر کرده سر رفیدش بعد از کلچه فطیر بسته سر ای چردانی و علو برو سوخته سه ای چردانی و علو برو سوخته سه ای خوخستم دیدم کی آچم نسته ای خوخستم دیدم کی آچم نسته آج شدی گرای بخدا کی آج شدی گرای آج شدی گرای بخدا کی آج شدی گرای باورم کنه نوشا جانو جیگرای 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 باورم کنه نوشا جانو ассалому алайкум бародарони азиз, дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародармонро дастгирӣ кунем. канали беҳтарин дар ютуб аз ҳама чӣ иборат ҳаст. чӣ хел каналро ёфтан? бо ҳарфони тоҷикӣ менависем хабарҳои бо ҳарфҳои англисӣ тж ру. аввалин шуда канали бародармон мебарояд. дар канал даромада подписаться ва зангулачаро зер мекунем то ин ки аз видеоҳои нави бародармон бохабар шавем. чӣ хеле ки дида истодаед, дар канал ҳама гуна видео ҳаст. қисса, модарнома, аз ин хел видеоҳои беҳтарин иборат ҳаст. раҳмат дӯстон барои обуна шудан ва
алейкум. Салом алейкум ба ҳамаи мардуми тоҷик. Салом алейкум ба нафароне ки нав мехоҳанд ки блогер шаванд. Як сухан карданем ки блогер шидан ба ҳар як нафари мо имконияти хуб аст. барои он ки мо таланти худро салом алейкум ба ҳамаи бародарон, ба ҳамаи рафиқон, ба ҳамаи он касоне ки моро нигаҳ мекунанд бо воситаи ютуб. ман ҳамқа гуфтанем ки ба бародароне ки нав дар ютуб канал кушоданд ё ки ҳаракат карданиянд ки дар ютуб канал кушоянд, барои онҳо чӣ лозим аст ва ё чӣ хел бояд блогер шаванд. Блогер ки аст? Блогер пулдор аст, блогер камбағал аст ё ки ҳама метавонад блогер шавад? Киё метавонад блогер шавад? ҳар он касе ки хоҳиш дошта боша, пул чиз не, хоҳиш дошта боша ва танҳо як телефон дошта боша ки камтаракашро сиёмка кунад. Тамом. ана имрӯз мо ба шумо нишон доданем, рости гап микрофони ма сайдинит карда неста, ям хел қабдагим. ба шумо гуфтанем ки асос барои блогер чӣ дар кор аст? Барои блогер манам хел як так экшн камера дар кор аст ё ки телефон. Рости гап ман ба телефон бисёр сиёмка мекардам, телефон ҷӯш мешид. Телефон оҳиста оҳиста батареяш аз байн меравад. барои ҳамон экшн камера гирифтам. Экшн камера гирифтам, дар фикр мондам ки чӣ хел ман экшн камерара ҳамин хел кунам ки 40 минут не, баъзе ҷо мера ки 5 соат, 4 соат, 3 соат, 2 соат видео кардан дар кор. ана шумо экшн камера 40 дақиқа дошта меред, 40 минут сиёмка мекунед, тамом меша заряд, мешинед 1 соат 2 соат. барои ҳамин ман гирифтам power bank гирифтам, ана барои специально барои экшн камера. чӣ хел экшн камера мо бо power bank сайдинит мекунем. болои power bank да скотчи дутарафа задем. инҷара снимат кардам, айдурун мондум ки хушруб часпанд. скотчи дутарафа задем. ана манам хел бо воситаи скотчи дутарафа экшн камера часпонам. баъд шнуре ки ба ҳамроҳи power bank мефушанд аз Samsung аст, ман хел сайдинит кардам. ана power bank дидед автоматически включат мешавад. power bank метавонад ки 3 соат то 5 соата экшн кати сиёмка кунед. ана баъд экшн камераро мо боз дар селфи палка часпондем ки чикор кунем, нафстар ва хубтар сиёмка кунем. ана дидед удобни шид. вақте ки шумо ба power bank сайдинит мекунед ба экшн камера, бениҳоят қулай мешавад, удобни мешавад. шумо да метавонед ки сиёмка кунед. агар худатона сиёмка кардаем бошам, просто ман ин хел карда мегардем. баъдан гуфтани будам ки анами як камера барои шумо бас аст ва ё ки як телефон. ҳамин ки агар шумо бисёр запис кунед, телефон зарядаш тамом мешавад, якам дуюм шояд ки памятиш тамом шавад, сеюм телефон ҷӯш мешавад. ана барои ҳамин мо ба шумо гуфтанем ки анам қачиз барои блогер бас аст. агар хоҳед ки дар оянда пешрафт барои шумо бошад, агар аз тарафи ютуб шумо да гуфти гапҳо маблағ тиям, шумо метавонед ки мана хел камера харед. мана шахсан ман ин камеро аз 2014 буд. 2014 дар фикраш будам ки камера харам. оҳиста оҳиста пул ҷамъ карда ана гуфтам ки камера